бар худододагон баҳс макун ки бар онҳо худо додааст. ҳамин худо гӯем ки худо ба мову шумо низ метиҳад. барои авай ягон кас ба нияти бад кардан лозим нест. бовар кунед ҳамин баъзе шахсиятҳо ҳамақа фикронашон безеб ки як давлатманда бинан, як сарватманда бинан, вай пули молаша дагон. Вай пули молаша чӣ кор дорӣ, аз куҷо ёфт? меҳнат кард ёфт, худо додаша. ту ҳам ҳаракат кун, дуо кун, дуои нек кун, худо да ту ҳам метиҳад. бо ҳамин гапҳое мезананд баъзеҳо дар комментария. бо ҳамон бой агар ягон ҷо сухан кунад ку якум сухани гапи шумо дуруст. ё ягон группҳо ба ман нигоҳ мекунам, ягон бой агар ягон чиз нависад маъниам надошта бошад, лайк мемонад, дилак мемонад. як бечори камбағал ягон предложение хубам тиҳад, гапи ве нигоҳ намекунанд. ҳама ба як чашм бинем, ҳама як баробар бинем, бой мешем мо шумо. ҳамин дилу нията соф доштан дар кор. алло